ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман маҳзури шумо мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. 15 июн дар шаҳри Душанбе саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё таҳти раёсати Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. Густариши ҳамкорӣ бо роҳи таҳкими муносиботи бисёрҷониба барои таъмини сулҳ, амният ва субот дар Осиё, мубориза бар зидди терроризм, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва хариду фурӯши одамон, тақвияти ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ ва дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ ҳадафи аслии машварат маҳсуб меёбад. Барои дар сатҳи баланд баргузор намудани саммити панҷуми сарони кишварҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ва муаррифии фарҳанги меҳмондӯстонаи миллати тоҷик имрӯзҳо дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе тадбирҳои омодагӣ идома дорад. Гулзор намудани кӯчаву хиёбон, насби рамзҳои ин машварат ҳамчунин дигар тадбирҳои ободонӣ дар шаҳри Душанбе аз ҷумлаи тадбирҳое мебошанд, ки дар ин самт аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе анҷом дода мешаванд. Гузориши Бобокалон Аминзода. шаҳри Душанбе маркази тасмимгириҳои бузург ва сатҳи минтақавӣ мегардад. тавре иттилоъ додем 14-15 июн саммити панҷуми сарони кишварҳои аъзои машваратҳои ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё баргузор мегардад. барои дар сатҳи хуби омодагӣ баргузор намудани ин чорабини сатҳи баланд ва муаррифии фарҳанги меҳмондӯстонии миллати тоҷик имрӯзҳо дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе тадбирҳои омодагӣ бо суръат идома дорад. гулзор намудани кӯчаву хиёбонҳо, насби рамзҳои ин машварат ҳамчунин дигар тадбирҳои ободонӣ, ки имрӯз дар шаҳри Душанбе аз ҷониби масъулин баромонда шудааст, баёнгари он аст, ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти баргузории чунин чорабиниҳо таҷрибаи кофӣ дорад ва ҳар як меҳмоне, ки аз хориҷ вориди Тоҷикистони соҳибистиқлол мегардад, воқеан ҳам мафтуни ин зебогиҳо ва фарҳанги баланди қабулу гусели меҳмонон мегардад. бояд гуфт, ки бо ташаббуси созандаи роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳукуми давлатии шаҳри Душанбе давоми чанд соли охир пойтахт ободу зебо гардида, воқеан ба як шаҳри сулҳу дӯстӣ ва ободу зебо табдил ёфтааст. санаҳои 14-15 дар шаҳри Душанбе машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё баргузор мегардад, ки гузарондани ин чорабинӣ бар зиммаи Тоҷикистон мебошад. раёсати мо низ аз ин иқдомро дастгирӣ намуда тамоми кӯшишҳои худро ба харҷ медиҳад, ки меҳмононе ки ба ин саммит ташриф меоваранд бо хотираҳои хуб ба ватани худ баргарданд. бо назардошти он, ки машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё мақсади асосияш таъмини амнiyatu субот дар кишварҳои минтақа мебошад, басо рамзист, ки чорабинии сарони давлатҳои ин машварат дар шаҳре ҷамъ меоянд, ки унвони шаҳри сулҳро ба даст овардааст. омодагии сатҳи баланд ба ин чорабинӣ аз авлавиятҳои фаъолияти шаҳрдорӣ маҳсуб ёфта, то имрӯз тадбирҳои омодагӣ дар сатҳу сифати баланд идома дорад ва интизор меравад, ки ин саммит дар сатҳи баланд доир гардида бори дигар Тоҷикистонро ҳамчун кишвари ташаббускор дар сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ менамояд. Бобокалон Аминзода, Ҳафизуллоҳ Саъдуллоҳ, Неқадами Нуралӣ, Ахбор. истиқлолияти комили давлатӣ ва самараи он. Дар ноҳияи Тоҷикобод барои сазовор таҷлил намудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони 74 иншоот ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 8 тои он мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. бо ифтитоҳи иншооти таъиноти гуногун барои шаҳрвандон ҷойи кор муҳайё гардида, дар ин замина баҳри фаъолияти самарабахш ва рушди инфрасохтори деҳот имконияти мусоид фароҳам оварда шуд. пас аз соҳибистиқлол гардидани ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи сиёсати муваффақонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои ободонию бунёдкорӣ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат вусъати тоза касб намуд. дар ин даврон дар ноҳияи Тоҷикобод низ бахшҳои муҳими хоҷагии халқ бо амалӣ кардани барномаҳои мушаххаси давлатӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил гардида, ҳамчунин симои зоҳирии ноҳия куллан дигаргун гаштааст. ҷиҳати таҷлили сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон чун дигар шаҳру ноҳияҳо дар ноҳияи Тоҷикобод низ 74 иншоот ба нақша гирифта шудааст, ки аз иншоотҳои ба нақша гирифта шуда 8 тои он ба истифода дода шуда, дар 26 иншоот корҳои сохтмонӣ бо маром идома доранд. дар иншоотҳои боқимонда корҳои ҳуҷҷатгузориву сертификаткунонӣ давом ёфта истодаанд.
дар замони соҳиби истиқлолӣ дар ноҳияи тоҷикобод аз ҷониби мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия бо ҷалби сармояи дохилӣ алалхусус ҳавасманд гардонидани соҳибкорону сокинон корҳои ободонию бунёдкорӣ авҷ гирифта сохтмону ба истифода додани як зумра иншооти таъиноти маишию маъмурӣ бо тарҳи муосир татбиқ гардидааст. айни замон ба муносибати дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳия бунёди даҳҳо иншооти гуногун дар асоси лоиҳаи муосир ҷараён дорад. дар иншооти сохташаванда шумораи зиёди сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷойи кор шуда баъди мавриди истифода қарор гирифтан қисми зиёди шаҳрвандон бо шуғли доимӣ фаро гирифта мешаванд. зеро ҳар иншооти бунёдшаванда бо назардошти фароҳам овардани шароит барои мардум таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва рушди сатҳи иқтисодӣ сохта мешавад. қобили қайд аст ки мардуми шарафонди ноҳияи тоҷикобод дар ин замина дар асоси дастуру супоришҳо ва ҳидоятҳои созандаи пешвои муаззами миллат камари ҳиммат баста ба корҳои ободонии бунёдкорӣ майл доранд. дар баробари сохтмони иншооти таъиноти гуногун чароғонкунӣ ва равшаннамоии маркази ноҳия низ бо суръат ҷараён дорад. истифодаи имконоти фароҳам овардашуда ва фаъолияти дастаҷамонаи сокинон аст ки натиҷаи некро ба бор овардааст. умуман дар ҳудуди ноҳияи тоҷикобод дар тамоми бахшҳо комёбиҳо назаррас буда дар роҳи боло бурдани иқтисоди маҳал ва тадбирҳои беҳдошти сатҳи зиндагии мардум дар асоси сиёсати созандаву бо барори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои мушаххас амалӣ мешаванд. Самандар Искандарзода, Меҳрӯзи Ҷумъа, Раҷабалӣ Маҳмадалӣ аз ноҳияи Тоҷикобод барои барномаи иттилоъоти ахбор. мавзӯи дигар бар асари боришоти шадид ва раъду барқ дар штати биҳори ҳиндустон 8 нафар ба ҳалокат расида зиёда аз 10 каси дигар маҷрӯҳ гардиданд. теъдоди ҳалокшудагон дар натиҷаи обхезӣ дар минтақаҳои қисми ҷанубии ҷумҳурии мардуми чин ба 16 нафар расида даҳҳо каси дигар бенишон шуданд. шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат. дар яке аз роҳҳои қисми ҷанубии вилояти қандаҳори ҷумҳурии исломии афғонистон таркиш рух дод. дар пайи ҳодиса 6 нафар узви як оила ба ҳалокат расиданд. шоҳидони ҳодиса иброз менамоянд ки ҳангоми гузаштани нақлиёт таҷҳизоти таркандаи дар роҳ хобондашуда ба кор даромадааст. аз рӯи маълумоти кормандони сохторҳои қудратӣ таҷҳизоти таркандаро дар роҳи нақлиётгард гурӯҳҳои силоҳбадаст ҷой карданд. тибқи иттилои хизматчони ҳарбӣ дар вилоятҳои гуногуни ҷумҳурии исломии афғонистон ҳар моҳ дар натиҷаи таркидани таҷҳизоти таркандаи худсохт қариб 120 сокини осоишта ҳалоку захмӣ мешаванд. дар штати биҳори ҳиндустон боришот ва раъду барқ ба амал омад. бар асари офати табиӣ 8 нафар ҳалок шуда 11 каси дигар захмӣ шуданд. боришот ба роҳу пулҳои нақлиётгар зарари ҷиддӣ расонд. раъду барқ хатои интиқоли нерӯи барқро корношоям карда сокинони чанд минтақа бебарқ монданд. аҳолии минтақаҳои зери хатари офати табиӣ қарор дошта аз ҷониби кормандони хадамоти наҷодиҳӣ ба ҷойҳои бехавф кӯчонда мешаванд. бо мақсади бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ кормандони хадамоти коммуналӣ равона гардиданд. дар минтақаҳои қисми ҷанубии ҷумҳурии халқии Хитой боришот ва обхезӣ идома дорад. офати табиӣ аллакай ба марги 16 нафар боис гардида даҳҳо каси дигар ҷароҳат бардоштанд. ҳамзамон чандин каси дигар бенишон шуданд. дар натиҷаи боришоти шадид қариб 200 манзили иstiqomatӣ қисман хароб шудааст. дар робита ба ин сокинони аз офати табиӣ зарар дида маҷбур шуданд ки тарки манзил намоянд. кормандони хадамоти дахлдор беш аз 100 000 нафарро ба ҷойҳои бехавф кӯчонданд. дар маҷмӯъ аз боришоту обхезӣ ки дар минтақаҳои қисми ҷанубии ҷумҳурии халқии Хитой ба амал омад беш аз 2 миллион аҳолӣ зарар дид. таҳхона ва ошёнаҳои садҳо манзили иstiqomatию маъмурӣ дар иҳотаи обхезӣ қарор дорад. боришот ва обхезӣ даҳҳо ҳазор гектар ҳосили заминҳои корамро аз байн бурда садҳо сар ҳайвони хонагӣ талаф ёфтааст. ҳавошиносон пешгӯӣ менамоянд ки боришот рӯзҳои наздик дар минтақаҳои қисми ҷанубии ҷумҳурии халқии Хитой эҳтимол боз ҳам шиддат гирад. ҳукуматдорон сокинонро ҳушдор карданд ки дар робита ба ҳолати пешомада эҳтиёткор бошанд ва ҷони худро зери хатар нагузоранд. оқибатҳои офати табииро кормандони хадамоти дахлдор бартараф доранд. дар қисми ҷанубии олмон бориши борону жола ба амал омада ба ҷароҳат бардоштани чандин кас боис шуд. ба гуфтаи шоҳидони ҳодиса шиддати бориши жола то ҳадде будааст ки он ба болопӯши бинои иstiqomatӣ ва мошинҳо зарари ҷиддӣ расонд. офати табиӣ ба канда шудани хатои интиқоли нерӯи барқ дар минтақаҳои қисми ҷанубии олмон сабаб шуда аҳолӣ ба он дастрасӣ надоранд. барои барқарор намудани хатои интиқоли нерӯи барқу алоқа ва бартараф намудани оқибатҳои боришот кормандони хадамоти коммуналӣ сафарбар шудааст.
برنامه اطلاعاتی اخبار را ادامه می‌دهیم. جمعیت دارای مسئولیت محدود سامانی ناحیه جلال‌الدین بلخی از جمله کارگاه‌های دوزندگی در ناحیه است که برای مؤسسه‌های تعلیمی لباس یگانه مکتبی استحصال می‌کند. گزارش از ناحیه جلال‌الدین بلخی. جمعیت دارای مسئولیت محدود سامان ناحیه جلال‌الدین بلخی از شمار یگانه کارخانه دوزندگی در ناحیه است که برای مؤسسه‌های تعلیمی لباس یگانه توصیوی استحصال می‌کند. کنون چند سال باز در زمینه دستور و سفارش‌ها لباس‌های یگانه مکتبی آماده کرده می‌شود. از سال 2013 فعالیت می‌کنند کارخانه ما از حساب معارف چی درخواست‌هایی که میشه سر و لباس ما با صفت اعلی و بلند نقطه تیار کرده میتیم. سال به سال طرز کار ما و صفت کار ما و کارگرای ما زیاد شده شدن و میتونیم که هر ناحیه‌های همسایه هم خطی همکاری کرده و شرطنامه کنیم کار کنیم. طور اطلاع دادن در جمعیت دارای مسئولیت محدود سامان ناحیه جلال‌الدین بلخی برای دوخت قریب 21,000 عدد سر و لباس یگانه شرطنامه بسته شده. استحصال آن در داخل ناحیه به راه مانده شده است. 5 سال شد ما همجا کار میکنم، لباس مکتبی میدوزیم، معاشم نقص میکنیم که نقص دوزیم پدر مادرم به معقول شود. کارخانه دوزندگی سامان به طور منتظم فعالیت کرده عزم دارند که تا 15 اوگوست سال روان برای تحصیل سال آینده شاگردان را پر با لباس مکتبی تامین کنند. کارخانه مذکور بعد از دستور و سفارش‌های در پیام ارائه گردیده بنیاد شده با استحصال محصولات خودی قناعت بودجه ناحیه را تامین می‌کند. طور مشاهده می‌کنید این زمان در این کارخانه کلان همگی 35 نفر با جای کار دائمی مشغولند و سر و لباس یگانه مکتبی آماده می‌کنند. ولی از مشاهده ما معلوم شد که کارخانه خیلی کلان بوده. با سبب نبودن دوزنده‌های کسبی این دستگاه‌های درزدوزی بیکار ماندند. در صورت پیدا شدن دوزنده‌های ماهر امکان است که همین کارخانه حجماً بزرگ و یک کارگاه دیگر تا 400 نفر ساکنان ناحیه بلخی را با کار دائمی فرا گیرند. در صورتی از داخل ناحیه و یا شهرکی به نام ایسای حاضر شدن چیوران گلدست این دستگاه‌های درزدوزی صاحبان خویش را پیدا می‌کنند و جای کاری در این مؤسسه صنعتی تا 400 نفر می‌رسد. مسئولین برای قبول کارگران از دیگر ناحیه‌های ولایت امکانیت اجتماعی ندارند. عبدالرزاق عزیز و عبدالله قادر، ناحیه جلال‌الدین بلخی، اخبار. با شرافت استقلالیت دولت جمهوری تاجیکستان در ردیف دیگر ارزش‌های ملی تاجیکان هنر گلدوزی چکن نیز از نو احیا گردیده همچون معرفگر تمدن قدیمه تاجیکان در رویخط میراث فرهنگی یونسکو وارد کرده شد. گزارش در این خصوص. چکن نوعی از هنرهای مردمی است و تاریخ نهایت قدیمی دارد. آن به حیات و زندگی، عرف و عادت و عالم معنوی خلق تاجیک علاقمندی زیچ دارد. 29 نوامبر سال 2018 بنیاد معارف و علم و فرهنگ سازمان ملل متحد یونسکو چکن را به فهرست میراث فرهنگی غیرمادی بشریت شامل نموده است. در معرفی چکن در سامانه یونسکو گفته می شود که چکن یک نوع گلدوزی ملی در متاح‌های پختگی و ابریشمی است که بیشتر در بین زنان و دختران تاجیک رواج یافته است. با فهرست میراث غیرمادی فرهنگی وارد گردیدن چکن اعتراف و احترام جامعه جهانی به تمدن و فرهنگ بوی خلق تاجیک است. در ولایت ختلان تاجیکستان چکن یک جزء مهم لباس عروس و داماد به شمار می رود. در اینجا دامادها تاقی خود را با گلدوزی های چکن آرام می دهند و زنان و دختران در روزهای توی و عید و مراسم کرته و پاجامه چکن به بر می کنند. صنعت چکن از نسل به نسل گذشته با شیوه استاد و شاگرد به میراث مانده است. کرته چکن مخصوص برای بانوان دوخته می شود و در جشن‌های رسمی و عیدهای خلقی دختران کرته چکن را به بر می کنند. دسته‌های رقصی، گروه‌های موسیقی فولکلوری در سراسر تاجیکستان از لباس‌های چکندوزی مردم کلاب وسیع استفاده می‌برند. اینچنین هنر چکندوزی یک عنصر هویت ملی به شمار می‌رود که استفاده برندگان با افتخار از مهر و محبت به وطن محصولات چکندوزی را در نمایش‌ها، آزمون‌ها، برنامه‌های کنسرتی، جشن‌های عروسی و معیشی و عیدهای عمومی وسیع استفاده می‌برند. عایشه ستار، بهادریستم، اخبار. تماشابینان محترم، نشر نوبتی برنامه اطلاعات اخبار به انجام رسید. خیر، سلامت و سربلند باشید.